шоми душанбеи 4 июл бомбгузори маргталаб дар канори масҷиди паёнбар воқеъ дар шаҳри Мадинаи Мунаввара худро мунфаҷир карда камаш 4 афсари амниятиро ба ҳалокат расонд. дар ин ҳодиса 5 афсари дигар ҷароҳат бардоштааст. сухангои хадамоти амниятии Арабистони Саудӣ ба расонаҳои маҳаллӣ гуфтааст, ки афсарон дар таваққуфгоҳи мошинҳо шоҳиди рафтори шубҳабарангези муттаҳам шуда ӯро иҳота карданд, вале дар ҳамон лаҳза бомбгузор маводи таркандаро фаъол кард. бар иловаи бомбгузорӣ дар назди масҷиди паёнбар, ки дар асри 7 милодӣ дар макони дафни ҳазрати Муҳаммад бунёд шуда яке аз мавзеъҳои муқаддастарини мусалмонон ба шумор меравад, 4 июл дар Арабистони Саудӣ 2 бомбгузории дигар низ ба вуқӯъ пайваст. субҳи душанбе дар назди консулхонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар шаҳри Ҷидда бомбгузори худро мунфаҷир карда 2 нафари дигарро захмӣ кард. дар шаҳри шарқии Қатиф, ки маҳалли зисти мусалмонони шиамазҳаби Арабистони Саудӣ ба ҳисоб меравад, 1 ва ё 2 таркиш ҷой дошт. зоҳиран ин бомбгузориҳо ҳамоҳанг шуда ҳастанд ва ҳадафашон ҳамла дар арафаи Иди Фитр мебошад. аз соли 2014 ба ин тараф гурӯҳи давлати исломӣ дар Арабистони Саудӣ чандин ҳамлаи маргбор роҳандозӣ намуда даҳҳо нафарро ба қатл расондааст. аксари қурбониҳои ин ҳамлаҳо пайравони мазҳаби шиа буданд.